салом бинандаи азиз, чӣ хеле ки дар дарси гузашта мо ваъда карда будем, дар дарси оянда оҳанги олчинро бо ҳам тайёр мекунем ва ба шумо ҳавола мекунем. тарзи умуман анъанаи устод ва шогирд имрӯз дар амалия чӣ хел мегузарад, мо кӯшиш мекунем ба шумоён фаҳмонтар бошад. барои равшантар сохтани ин мавзӯъ бозам бо Ғиёсиддин мавзӯъро идома медиҳем. барои омӯхтани ҳар як асар 4 чизи асосӣ аст. дар онҷо чӣ хеле ки мо гуфтагӣ будем бозам қайд мекунем, яъне усул ва сохтори оҳанг ва ангуштсар ва нола. ҳанакун мегузарем ҳамин дар ҳамин оҳанг чӣ гуна масалан ангуштзарбҳо буд. пеш аз ҳама сохтораша гап занем, усулаша нишон дода будем мо. сохтораш чанд хона дорад ва аз 8 қисм иборат аст. 5 хона дорад ва 3 бозгӯй. пай ҳам сохтораша нақл кардатед фаҳмонтар шавад. Хона якум бозгӯй, дуюм хона бозгӯй, сеюм, чорум, панҷум бозгӯй. тамом, саломат бошед. анакун нозикиҳо ангуштзарбҳои дар як парда барои шунавандагон, барои бинандагон нишон медиҳем. фақат дар як парда чӣ хел ангуштзарбҳо дар ин оҳанг истифода бурдем. пардаи сола қабид аз онҷо. дуюм бора ҳар як қисмати масалан як хонаам 2 бора такрор шуда истодааст. ба дуюм бора бо ангуштзарбҳо пур карда истодем. дуюм бора дар дуюм хона чӣ хел вақте ки дуюм бора навохтем дига бо чӣ хел ангуштзарбҳо буд инҷо ба ин ангуштзарбҳоро бо оҳанг мо иҷро карда будем, дар як парда алон нишон дода истодем. ва дар дасти чап ҳолатҳо чӣ хел буд ва умуман ҷӯри чӣ буд ин? ҷӯри квинта, ҷӯри муноҷот аст. зарпардаҳо кадомаш буд? зарпарда симикшот, соль, ре, соль. ин зарпардаҳо буд. дар дигар пардаҳо ба мо бо ҳам яъне истифода будем. дар дасти чап бо камтар нола кардем, дар кардом пардаҳо нола кардем. дуюм парда яъне дар ноқтаи ми ин нолаи яъне ҳамон нола истифода бурда шудааст. бо қисмати дуюм хона яъне ин нола истифода бурдем. яъне ин яке аз нолаҳои асосӣ дар ҳамаи сабкҳои содо ин чиз қариб ки истифода бурда мешавад ва ба боло ва ба поён ҳам нола ҳаст. ин ноларо истифода бурдем. барои омӯхтани як асар дар анъана бояд шогирд аз ҳамин чизҳои муҳим, яъне аз усулу сохтору ва ангуштсар ва нолаҳо бохабар бошад. агар ин куллан ҳамон оҳангро дарк мекунад ва ҳамин тавр агар ёд гирад, шогирд дар оянда ин муболиға нест, албатта шогирд эҷодкорам шуда метавонад, чунки ҳар як ҷузъи оҳангро вай эҳсос мекунад. анакун чӣ хеле ки мо гуфта гузаштем, дар бораи ангуштзар боз як бор аз шогирд пурсон мешавем. ангуштзарбҳои мураккабро дар ҳолатҳои гуногун ба мо нишон дед. аввал 3 зарба менавозам бо ҳамаи ангуштон. яъне 3 ангушт
поён зада Се истодааст ангушти поён ва ва панҷу панҷуму ва якум. якун ангушти 4 5 1 Канед. Камтар шухтар набуд. якун бо ангушти 1 5 якун бо ангушти 4 1 якун бо се ангушти поёну як ангушти боло Чида зарб. бо 2 ангушт 1 5 Дигар ҳолаташ. бо ангушти 4 илова мекунем. Чор, панҷ, як. Бо се ангушти поёну 5 1 Зарби илова. Боз ягон ҳолати дигар ҳастми? бо 2 ангушт фақат. Анакун резҳо ҳаст. Се нави реза нишон диҳед. Аввал бо 1 ангушт озодтар бояд бошад, камтар ҳолаташа вайрон накунем. Кросс. ин ангуштон камтар кушода шуда истодааст. маҳкам мекунем. Бояд озод бошад. якун бо 2 ангушт бо 2 ангушт. бо 2 ангушт Ногуфта намонад, ин рези 2 ангушт бисёртар дар мусиқии қазоқон, яъне дар Қазоқистон дар домбраи қазоқӣ бисёртар истифода бурда мешавад. Бо 2 ангушт бисёртар кор мекунанд. Айнан ҳамин ангуштар хеле машҳур дар Қазоқистон мебошад. Давом метем. боз як намуди рез аст, чидарез. Чидарез. ангушт 4 илова кунем. бо ҳамаи ангуштон. бинандагони азиз, бозам такрор мекунам, дар асоси анамин ангуштзарбон мо метавонем ҳар гуна штрихҳои дуторро бояд иҷро карда бошем. дар он ҷо масалан баъзе усулҳои шикастаро метавонем истифода барем. дар баъзе мавридҳо метавонем аз усул буромада боз ба усул баргашта метавонем. ин мисли ҳам усулҳои зарбҳои доира. барои ҳаминам ин сози ҳам мусиқӣ аст, ҳам зарбӣ мегӯянд. масалан мегирем се зарба, чида рез, чида зарб, чида рез, умуман имконияти дасти рост дорои хеле зиёд масалан бо усул кор карданро дорад. бо ангуштон мо метавонем ҳар гуна штрихҳои дуторро, ҳар гуна ангуштзарбҳои дуторро истифода барем дар иҷрои албатта оҳангҳо. хулоса анъанаи устод ва шогирд аз қадим, аз қарнҳо то ба имрӯз бо воситаи устодон, бо воситаи анамин ҳунарҳо ба мо расидааст. ина агар мо мисли як занҷир ташбеҳ диҳем анъанаи устод ва шогирдро, мо ҳунармандон имрӯз ба ин занҷир як халқа гузорем, мо худро хушбахт меҳисобем. бинандагони азиз, вақти мо ба охир расида истодааст. дар оянда дар мавзӯъҳои дигари боз бо шумоён суҳбат мекунем иншоаллоҳ, яъне бо сабкҳои дутор, яъне сабкҳои иҷроиши дутор, яъне устодони мо дар чӣ
خیلی سبک و اجرا میکردند و نازکی های این سبک چگونه بود حرف میزنیم. تا بازدید سلامت باشید. با امید دیدار.